хоҷагии дӯстии шаҳри Турсунзода дорои 312 гектар замини обӣ ва 457 гектар замини лалмӣ мебошад. имсол кишоварзони хоҷагии номбурда дар майдони 215 гектар пахта кишт менамоянд. бо истифода аз обу ҳавои мусоиди фасли баҳор имрӯзҳо дар хоҷагии дӯстӣ кишти пунбадона муташаккилона идома дорад. имрӯзҳо дар саҳрои хоҷагӣ техникаҳо ва саҳмдорон ба кишти пунбадона сафарбар карда шуданд. бо сабаби камбориш омадани фасли баҳор имсол кишти пахта дар хоҷагиҳо барвақттар оғоз шуд. дар ин бора сар агрономи хоҷагии дӯстӣ Бакрулло Авазов чунин ибрози андеша намуд. хоҷагии дӯстӣ аз 30 март сар карда кишти пахтаро оғоз карданд. то имрӯза мо қариб 60 гектар майдон ба кишти пахта гузарондем. мо имсол нави флешро кишт карда истодем. тамоми техникаҳо дар саҳро бароварага ҳастем. ду гурӯҳ ва ду бригада кор карсодем. ҳар рӯзи 15 гектар 16 гектар пахта кишт карсодем. имсол хоҷагӣ 215 гектар ба нақша карда ҳастем пахтаро. ба ғайр аз ин хоҷагии мо хоҷагии тухмпарварӣ мебошад. барои мо ҳам барои кишгардон ҳам барои тухмӣ 40 гектари дига гандуми нави кишт кардага ҳастем. нашунамош хеле хуб аст. ҳозир 2 маротиба ғизо додага ҳастем ва обмонӣ рафта истодааст. нисбати солҳои гузашта имсол дар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Турсунзода майдонҳои пахта васеъ карда мешавад, зеро соҳаи пахтакорӣ яке аз соҳаҳои сердаромад ба ҳисоб рафта барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии саҳмдорон ва хоҷагии халқ мусоидат менамояд. соли ҷорӣ кишоварзони шаҳр ба ҷиҳати иҷрои сипориши протоколии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид зиёд намудани майдони кишти пахтаро сармахши кори худ намуда имрӯзҳо ба кишти он шурӯъ намуданд. тибқи нақшаи тасдиқкардаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр дар майдони 3000 гектар кишти пунбадона нақшабандӣ карда шудааст ва баҳри иҷро намудани майдони кишти инҳо ин нақшаи тасдиқкарда ба хоҷагиҳои кишоварзии шаҳр ва ҷамоатҳои деҳот дастрас карда шудааст. ҳоло бошад кишти пунбадона рафта истодааст ва то ин дам дар майдони 460 гектар кишоварзони шаҳр кишти пунбадона гузаронданд ки 16% нақшаи киштро дар бар мегирад. аҳли заҳмати хоҷагии дӯстии шаҳри Турсунзода то имрӯз дар майдони 60 гектар пахта коштанд ва азми қавӣ доранд ки нақшаҳои кишти баҳориро сари вақт ба итмом расонанд.